манижабону бовар кард бори аввал ма шуморо дар ҳамун боғи дӯстӣ дидам ку ай ҳамуҷа ман шумода ошиқ шидам, дил бастам. бовар мекунӣ ё не? баъзур укаҷон, баъзур. ман инҷа акаҷон ин тарафу тарафта нигоҳ кунӣ чо мекунад? узр вақти пандемия ука ҳеҷ гуфта намешавад. гап задан гап. бовар ка маниҷон ман ака шуморо гуфтам ки як ҷои ором, як ҷои тинч бирем, бисёри бад ғам додам ёдам. бовар мекунӣ маниҷон. ман ҳамеша шаби дар рӯз ку баъзур. шаби дар рӯз бовар мекунӣ маниҷон. ҳамин навам мегум, ҳамин хорам ки дар ҳамин хому шумо медуред. ҳамин бедор мешавам ку ҳамин оина дахама нигоҳ мекунам прическаам мегум ҳамин шонахти ҳамин тараф кунам дар дили оина шумо метавонед ҳамин хелма шуморо акая и тараф у тарафта нигоҳ кохи бовар ки безор кардӣ ман. баъзур суҳбататон давом додам гирифтам. баъзур маниҷон охи ман иҷара интихоб кардам ки ҷои ором. ҳаминҷа бебахшед тугмаи ошпаз ҳаминҷа афтидагӣ буд. ай даст ҳамин афтид. ба фикрам ҳаминҷа ягон хислат дорад. ай даст ай бадали ҳама меофтад. тугма куҷо намешавад тугма? Дада! О меборе ки ман шавҳар кунам. Одам мехостагӣ магирам. Чилуду дадр омадам охи. охи духтарам охир ба ман маъқул ки нашавад ту шавҳар намекунӣ охир. афтуруш мада маъқул нест. брат табақаро шу тез кун. бо якти дигар хай дунё бисёр ай брат. ин ҷамид ёфт яна ками хелчи. ина шумаша додагӣ буд бай.